من осим орифпур муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. аз дидори ғоибона бо шумо хеле мамнунам. дар суҳбати қаблӣ бо шумо дар бораи истифодаи ҳамсадоҳои б ва п маълумот пайдо карда будем. умедворам ки фарқи байни ин ду ҳамсадоро бемушкилӣ гуфта метавонед. ҳамин хел не? агар ин тавр бошад, вожаҳои дарси гузаштаро бори дигар гуфта мегузарем ва дарси навро оғоз менамоем. бо истифодаи ҳамсадои б: барг, бобо, абр, шанбе, хоб ва боб. ҳамчунин вожаҳое ки дар таркибашон ҳамсадои п доранд: падар, пул, пахта, пирӯз, кӯрпа ва гап. дарси навбатии мо низ хеле шавқовар хоҳад гузашт, зеро имрӯз мо бо ду ҳамсадои қарин в ва ф ошно мешавем. фонемаи в ва ф ҳамсадоҳои лабу дандонии шавшувдори ғайридимоғӣ мебошанд. ҳангоми сохта шудани онҳо лаби поён ба тарафи дандонҳои боло бардошта мешавад ва ба воситаи тарафи дарунии болиштаги худ ба пӯстаи беруни нӯги дандонҳои боло мерасад, вале дар айни замон лаби боло ҳам як дараҷа боло бардошта мешавад, ки онро дидан мумкин аст. расиши лаби поён дар сохта шудани ин ҳамсадоҳо аз шиддатнокӣ тамоман маҳрум нест. шиддатнокӣ дар талаффузи ф дар муқоиса бо в равшантар мушоҳида карда мешавад. забон дар сохта шудани фонемаи в ва ф иштирок намекунад. пардачаи ком роҳи ҷараёни ҳаворо ба сӯи ковокии бинӣ мебарад. ҳамсадои в ҷарандор буда, ф бошад беҷаранг аст. фонемаи ф аз ҷиҳати шавшувнокии худ фонемаи нисбатан устувор аст. ин фонема дар аввал, мобайн ва охири калима омада хусусияти беҷарангии худро нигаҳ медорад. фардо. фардо рӯзе ки дар навбат аст, рӯзи оянда. фардо рӯзест ки аксари мо ба таъхир гузоштани кори имрӯзаро дӯст медорем. фалак. фалак муродифи китобии вожаи осмон аст. ҳамчунин як навъи мусиқии анъанавии шифоҳии тоҷикиро низ фалак ном мебаранд. он дар тӯли асрҳо ҳамчун истифодагари розу ниёзҳои мардумӣ иҷрои вазифа кардааст. афсона. афсона қиссаест ки дар кӯдакӣ ҳар шаб пеш аз хоб аз забони модар ё модаркалонамон бо шавқ гӯш мекунем. гумон мекунам ки дар дунё нафаре нест ки боре афсона нашунида бошад. каф. тобистон расидаасту пойҳои аксар духтарҳои деҳотӣ аз куфтаи ҳино арғувонӣ мешаванд. ғайр аз ин хусусияти ороишӣ доштан, ҳино кафи дасту пойҳоро мулоим намуда аз хушкшавӣ нигаҳ медорад. зарф. зарф-ҷогаҳ барои гузоштани чизҳои гуногун аз қабили косаву табақ, шишаву ҷом ва сатилу дигар чиҳо мебошад. халқи мо аз қадим барои сохтани зарфҳои гуногуншаклу нақшини камназир ном баровардааст. беҳтарин намунаҳои кори кулолгарони тоҷикро дар аксар осорхонаҳои номии дунё вохӯрдан мумкин аст. фонемаи в ҳам дар ҳама ҳолатҳо мушоҳида мешавад, вале баръакси ҳамсадоҳои ҷарангдори дигар моили лаҳнокшавист. вай дар аввали калима чун ҳамсадои шавшувноки ҷарангдор зоҳир мешавад. масалан, варзиш.
маҷмӯи машғулиятҳое мебошад ки барои обутоби бадан муфид аст. ватан. солҳои охир варзишгарони ватанамон дар аксар мусобиқаҳои варзишии ҷаҳон бо натиҷаҳои назаррас ноил мешаванд. ҳамсадои в дар ҳолатҳои дигар ба ҳамсадоҳои сонорӣ монандӣ пайдо мекунад. масалан, пеш аз ҳамсадоҳои беҷаранг ва дар охири калима. хавф. маънии хавф тарсу хатар аст. дар одамони варзишгар хавфи бемор шудан хеле кам мебошад. савсан. савсан номи гули зебои рангоранг аст. волидон бо умеди зебову дилрабо ба воя расидани духтаронашон онҳоро савсан ном мегузоранд. калимаи дигар. нав. нав чизе ки то ин дам набуд. масалан, ҳодисаи нав, бинои нав, либоси нав ва ғайра. аҷдодони мо баробаршавии шабу рӯзро оғози соли нав, рӯзи нав номида ид мекарданд. то ба имрӯз иди наврӯз арзиши худро аз даст надода дар тамоми ҷаҳон бо тантана ҷашн гирифта мешавад. ҷав. ғаллае ки асосан ба чорпоён медиҳанд, вале дар гузашта аз рӯи нодорӣ аз ҷав нон ҳам мекарданд. ҳамсадои в дар байни ду садонок, инчунин дар охири калима пас аз садоноки о тобиши лабулабӣ пайдо мекунад. ҳаво. боду ҳавои кишвари мо барои меваҳои шаҳрвор хеле мусоид аст. баҳорон ҳавои мусаффо хониши паррандагон ба кас ҳаловат мебахшад. гов. қариб ҳар оилаи тоҷик ки дар деҳот зиндагӣ мекунад гов дорад. аз шири гов чунон маҳсулотҳои зиёд омода мекунанд ки ҳисоб надоранд. масалан, ҷурғот, қаймоқ, чакка, панир ва дуғоб ки дар чилаи тобистон ташнагиро рафъ намуда таъми хеле гуворо дорад. дар воқеъ ҳангоми талаффузи калимаи гуворо низ хусусияти лабу лабии фонемаи в равшантар зоҳир мешавад, зеро агар ҳамзадои в дар байни садонокҳои лабии о, у ва ӯ ояд, чунин ҳодиса ба амал меояд. дӯстони азиз, инҷо ба фарҷоми суҳбати худ расидем. вожаҳое ки барои такрор ба шумо миспорем инҳоянд: фардо, фалак, афсона, каф, зарф, варзиш, ватан, хавф, савсан, нав, ҷав, ҳаво, гов ва гуворо. бо шумо будам ман Осим Орифпур. То дарси дигар, худоҳофиз.